салом дӯстон, шаби гузашта барои кулли тарафдорони футбол фаромӯшнашаванда буд. 35 гол дар 8 бозӣ мухлисонро хубкунӣ намонданд. Дар баробари бозиҳое ки таваҷҷӯҳ ба онҳо зиёд буд, дидорҳое буданд ки дар сояи топҳо монданд, аммо онҳо ҳам лоиқи тамошо буданд. Ба тартиб дар бораи ҳар як гурӯҳ суҳбат мекунем. қаблан ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки мо имрӯз асосан дар бораи Лигаи Чемпионҳо гап мезанем ва дар охир Карим Бенземаро ёд мекунем ки вақтҳои охир қаҳрамони асосии васоити ахбори омма шудааст. Дӯстон, имрӯз давоми Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва боварӣ дорем ки ин рақобатҳо аз рақобатҳои шабина боз ҳам шавқувар хоҳад гузашт. Барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. Дар гурӯҳи А дастаҳои Брюге ва Манчестер Сити пештар аз дигарон бозии худро доир карданд. Брюге ки дар рақобат бо ПСЖ дандонҳои тези худро нишон дод, дар рафти ин рақобат кӯшиш кард то ба Сити ҳам рақобатпазир будани худро собит кунад. Ва аммо Манчестер Сити чуноне бозӣ кард ки футболбозони Брюге хайр аз сар хам кардан ба чунин футболи зебо дигар илоҷи надоштанд. Шогирдони Гвардиола 10 нафара ҷаримагоҳи рақибро тасарруф карда гӯлҳои худро яке паси дигаре ба дарвоза ворид мекарданд. аҷибаш он аст ки ду дифогари канории Сити Кансело ва ҳам Уокер ба задани гол шарафёб шуданд. Аз тарафи дигар кӣ медонад, ин дастаи Гвардиола аст. Шояд Уокер ва Кансело дар ин дидор мавқеҳои дигар доштанду Пеп ҳамаи мо ва Брюгеро фиреб дод ки онҳо дифогаранд. Хулоси гап, Брюге на танҳо дандон нишон надод, балки ба кушодани даҳон ҷуръат накард. Бо ҳисоби 5-1 шербачаҳои Гвардиола Брюгеро тору мор карданд. Бозии дигари ин гурӯҳ байни дастаҳои ПСЖ ва Лейпциг дар варзишгоҳи Парк де Принс сурат гирифт. Умеди дастаи олмонӣ ба дастпарвари дастаи рақиб Кристофер Нкунку буд. Ҳамчунин дар ин тим Андре Силва ва Анхелиноро метавон дар алоҳидагӣ ишора намуд. Дар ҳайати парижиё Неймар намуд. Бозингари бразилӣ боз чӣ дарде пайдо кардааст ки аз паси муолиҷаи он мебошад. Вале Месси ва Мбаппе ба майдон баромаданд. Маъз ҳамин ду нафар дар бозиҳои Лигаи Чемпионӣ барои ПСЖ натиҷа меёранд. Дар рақобат бо Сити ҳам бозии ҳамоҳанги онҳо ба парижиё пирӯзӣ овард. Дар дидор бар зидди РБ Лейпциг ҳам нақши ин тандем ба ПСЖ ғалабаи муҳимтарин овард. Мбаппе гол ва партофти головаро ба номаш сабт кард. Гузашта аз ину барои Месси пеналти кор кард. Як пеналти дигарро бо гол анҷом дода натавонистанд. Новобаста аз ин хатои ӯ ПСЖ ғалабаи муҳимро ба даст овард, аммо бозии дастаи шаҳри Париж дар дили мухлисон бовариро ҷо накард. Сохтори бозӣ нест, ғалабаҳои охир танҳо бо шарофати маҳорати инфиродии Месси ва Мбаппе ба даст омаданд. ПСЖ дар қатори фаворитон аст, аммо аз байни онҳо заифтарин мебошад. Сити ва ПСЖ пешсафи ин гурӯҳ ҳастанд. Мегузарем ба гурӯҳи Б. Бозии асосӣ дар варзишгоҳи Ванда Метрополитано сурат гирифт. Ливерпул ва Атлетико яке аз бозиҳои драматикии Лигаи Чемпионҳоро гузор карданд. Шогирдони клуб бозиро бо суръати Феррари оғоз карданд. Атлетико бо суръати сангпушт. Чун ҳамеша Атлетико ба фарқ аз рақиб бозиро дертар шурӯъ намуд. Аввалтар аз ҳама Салоҳ беҳтарин будани худро собит карда, се нафари Атлетикоро мисли талабаи синфи як гузашту тӯбро ба дарвоза ҷо кард. Пас он Наби Кейта бо зарбаи қавитарин ҳисобро афзун намуд. Атлетико баъд аз ҳисоби 2-0 бедор шуда то анҷоми қисми якум камбек намуд. Гризман ду голи Атлетикоро ба ҳадаф расонида, ду голи дигарро барбод зад. Антуан аз қаҳрамон ба антиқаҳрамон табдил ёфт. Ӯ дар оғози нимаи дуввум бо корти сурх ҷазо дода шуд. То даҳаи охири майдондорӣ мадридиё 10 нафара анқариб баробар бо Ливерпул бозӣ карданд, вале дар охир қоидаи бозӣ бар муқобили Жота вайрон шуд. Салоҳ бемушкилӣ пеналтиро ба дарвоза ворид карда ғалабаи мерсайдҳоро таъмин кард. Ливерпул ғалаба кард, клуб интиқоми худро ситонид ва аммо ҳамагон диданд ки Ливерпулро мисли Атлетико дар мавсими ҷорӣ ҳеҷ кас ғам надод. Варзишгоҳи Ванда Метрополитано ҳамагӣ бар зидди бандаи клуб бориза бурданд. Ин дидор чанд мушкилии Ливерпулро рӯи об баровард. Ин проблемаҳо дар бозӣ не, балки дар майнаи сари ҳар як бозингари Ливерпул буд. Ҳар амали мерсайдҳоро мухлисони Атлетико бо ҳуштакҳои норозиёна гусел мекарданд. Ливерпулиҳо аз худ берун мешуданд ва бо тӯб чӣ кор карданашонро намедонистанд. Вале муҳим натиҷа аст. Ливерпул бозии сеюмро дар Лигаи Чемпионҳо паёпай бо гол анҷом медиҳад. Салоҳ аввалин футболбоз дар таърихи Ливерпул шуд ки дар
дар 9 бозӣ пай дар пай гол мезанад. бозии дигар дар ин гурӯҳ байни дастаҳои Порту ва Милан сурат гирифт. ин бозие буд ки Милан бояд ҳатман ғалаба мекард. дар лаҳзае ки бояд Милан беҳтарин бозии худро дар мавсим нишон медод, ин клуби бузург баръакс бадтарин бозӣ кард. ҳеҷ кас ҳеҷ кор карда наметавонист. Порту дар майдони худ ғалабаи минималӣ ба даст оварда соҳиби 4 хол шуд. дар ин гурӯҳ барои зинаи дуввум мубориза хеле ҷиддӣ мешавад. Ливерпул, Атлетико, Порту, Милан бо ҳамин тартиб дастаҳо дар ин гурӯҳ ҷой гирифтанд. дар гурӯҳи С бозии ҷолибу диданӣ бояд байни дастаҳои Боруссия Дормунд ва Аякс баргузор мешуд. рақобат ҷолиб ва диданӣ буд, аммо танҳо дар иҷрои як даста. Аякс гӯё дар ҳаяташ Кройф, Гулит, Ван Бастен, Куман ва беҳтаринҳои голландиро ҷамъоварӣ карда бар зидди дормундиҳо бозӣ кард. онҳо хеле осон ва содда 4 голро ба дарвозаи Боруссия Дормунд равон карда ғалабаи навбатиро соҳиб шуданд. чемпиони Португалия дастаи Спортинг дар бозӣ бо Бешикташ муваффақ шуд ва зинаи сеюмро ба худ ихтисос дод. Аякс акнун дастаи аввали ин гурӯҳ буда, Боруссия Дормунд дар зинаи дуввум мебошад. Спортинг ва Бешикташ дар зинаҳои навбатӣ қарор гирифтанд. дар гурӯҳи Д дастаҳои камбаҳо Шериф ва Шахтёр ҳастанд, аммо пас аз ду даври гурӯҳӣ маҳз ҳамин тимҳо имкони хуби баромадан аз гурӯҳро пайдо карданд. Шахтёр дар майдони худ ва Шериф дар сафар бар зидди дастаҳои Реал ва Интер бозӣ карданд. дастаҳои тарихан бузурги аврупоӣ ба Шерифу Шахтёр ғалабаҳои муҳимтаринро соҳиб гашта имконияти баромадан аз гурӯҳро барояшон фароҳам оварданд. аммо дар ин гурӯҳ ҳеҷ чиз маълум нест. дар бораи ҷадвали ин гурӯҳ ҳамин нуқта бас аст ки Шериф пас аз 3 даври бозиҳои гурӯҳӣ дар зинаи якум қарор дорад. чунин будан бозиҳои дишабаи Лигаи Чемпионҳо имшаб боз дар бозиҳои навбатӣ метавонанд афсонаҳои нав навишта шаванд. Карим Бензема дар бораи туби тилло ақидаашро баён намуд. ҷоизаи туби тилло аз овони кӯдакӣ орзуи ман буд. он ба ман мотиватсия медоду маро сарбаланд мекард. ба қатори 30 футболбози беҳтарин ворид шудан мояи ифтихор барои ман аст. ба даст овардани туби тилло ҳамеша мақсаде буд ки дар майнаи сарам чарх мезад. вақте ки Криштиану туби тиллоро мегирифт, ман бо ӯ ба майдони Бернабеу ворид шуда хеле хурсандӣ мекардам ва мегуфтам ки ман ҳам метавонам рӯзе ин ҷоизаро соҳиб шавам, гуфт Ҳоҷи Карим. ҳамлагари Реал дар зарфи 3 мавсими охир ба беҳтарин шакл дар дастаи шона бозиашро анҷом медиҳад. пас аз рафтани Криштиану, мухлисони Реал ангушти ҳайрат аз он мегазиданд ки чӣ тавр бо Бензема хати ҳуҷуми Реал ба чизе қодир мешавад. тавре вақт нишон дод Карим тилло будааст ки дар сояи Роналдо пинҳон буд. имрӯзо Бензема бештар аз пеш арзанда аст то ҷоизаро бигирад. ҳамлагари фаронсавӣ ба мисли имсола ягон маротиба наздик ба гирифтани ҷоиза набуд. агар шумо масъалаи Бензема ва Велбуйнаро фаромӯш карда бошед, пас бояд донед ки то ҳол тафтишот атрофи он ҷараён дорад. чунин эҳтимолам ҳаст ки ҳамлагари Реал аз озодӣ маҳрум шавад. аз 20 то 22 октябр дар Версал суди Бензема вобаста бо таҳдиди Велбуйна ки айни ҳол дар Олимпиакос бозӣ мекунад баргузор мешавад. намояндаҳои Бензема мегӯянд ки шояд Карим дар ҷараёни он бо сабаби реҷаи бисёр зич доштанаш ширкат наварзад. гап сари навори видеоӣ меравад ки характери шаҳвонӣ дорад. агар гуноҳи Бензема собит шавад, ӯ метавонад ба муҳлати 7 сол аз озодӣ маҳрум шавад. Бензема бо он гумонбар дониста мешавад ки соли 2015 бо истифодаи ҷониби севюм яъне посредник Велбуйнаро таҳдид кардааст ки агар маблағи муайян пардохт накунад, навори видеоиро бо иштироки матёд дар интернет пахш мекунад. барои ин кор шуда Бензема ва Велбуйна ба чемпионати Аврупо 2016 даъват нашуданд. Бензема то соли 2021 ба тими миллии Фаронса даъват нашуд ва дар ҷоми ҷаҳон 2018 ки Фаронса қаҳрамони ҷаҳон гардид, ширкат накард. ба ҳамин тамом дӯстон, бори дорам ки ҷодкорӣ ман ба шумо писанд меояд. як лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.